Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастен. Дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтарин аз мошинбозори Душанбе омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Ва рости гап як чизро ба сами ҳамаи шумо хотиррасон мекунам бародаро, ки якда бародар, якда рафиқи наздикам дар ҳамин Московский област кор мекарданд. Рости гап ҳамин бародари моро кор сокращение кардагиянд. Хоҳиш мекунам аз ҳамаи он нафарое ки агар ягон ҷои кори хуб дошта бошанд бародаро, дастгирӣ кунед, як кӯмак кунед ҳамин бародар як ҷои беҳтарида, ягон ҷои кори хуб да бимонед. Номрои ватсапи ман ҳастанд, метавонед муроҷиат кунед бародаро. Боварӣ дорам ки бародарое ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд. Саломат бошем бародаро, навора то охира тамошо мекунем ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Мерседес С-класс кузовҳои 221, солош 2009. Ана тонировка кардагия бародар, тонировкаша мега нав каем. Ҳамин дина мега тонировкаша кардам. Як сол бигем тонировка дора, ҳуҷҷатошам ҳаст. Тамошо мекунем, касои дамақбул мешава, бу яка барои шуморо бештар маълумот метавад. Салом шак мегирем, салом шамак тамошо кунем. Сидели пеш қафо ҳама гарм хона кор мекунад. Ай мониторошон кор намекунанд ба фирм. Потолокш панорама. Дароз худаш мекашад. Автопилот, автомат. Аби моторш 3.5, бензини холӣ. Нақша чанд сум фисе нақша? Нақша чанд сум фути ака? 135 та бо муомила дорухане. Номро телефон абу ака? 974 35 35. Занг мезанем, бу барои шумо рахай бу бештар маълумот метавад, бу арзонан мекунам. Лексуи GX 470 бародаро, солаш 2003. Ана ҳуҷҷат тонировкаш 5 моҳ мондагиай. Тамошо мекунем V8 хати. Касои дамақбул мешавад, бу барои шуморо бештар маълумот метавад. Як салома тамошо кунем. Объёмаш 4.7. Обогрев, лифт, мультирул, коробкаш автоматай, кондиционер, печка, ҳамаш қоидави кор мекунад. Люкам дора. 4.7 объём шай, газа бензин, газам дошта. Евро 4 газаш. Хоб, нақша чанд сум гуфти ака? 140 та бо муомила дорухане. Ҳам номро чанда кӯяк? 911 11 10 29. Ане? Хоб, занг мезанед, якабу барои шуморо бештар маълумот метиҳад. Хай бо нахтонии ҳолати мошина. BMW FC бародаро, солаш 2014, вагон, объёми мотор 2, ди турбо. Тамошо мекунем, касои дамақбул мешавад, номро акара мемонем, барои шуморо бо бештар маълумот метиҳам. Салон шак бинем, электропакет, обогрев, лифт, старт-стоп дай, мультирул, коробкаш автомат, кондиционер, ана тамом наворота дора, бо компютер, климат контрол. Люкам дора. Объемуш 2 турбоай. Кашишиш дурайра. Нақша чанд сум гуфти яка нақша? 135. 235 та номро телефон абу монем. 20000 доллар. Номро телефон абу ше монем. 2 та 5 2 та 5 3 та 7 3 та 7 63 63 57. Хуб занг мезанем яка барои шуморо бо бештар маълумот метар хайбу нахтонен ҳолати мошина. Мерседес Е-класс солаш 2008 объем 3.5 бензини холӣ. Я чор мошина мегай вагон хамидагай мошин як диск гаштаги. Мошин тоза хушвака. Электропакет, обогрев, запилот, мультирул. Автоматай коробкаш, люкам дора. Ма як салон шам тамошо кунем. Хуб чанд сум ака нархаш? 115. 115 тан хеле вариантҳо алиши дорад фақат. Дора. Ҳамин номро ҳамон мешавад ака? 904 47 11 22 занг бизанем бародаро бо яка барои шуморо бештар маълумот мета. Бо вариантҳои алиши ҳам дора. Нафарҳо аз бисёр мепурсанд барои хеле вариантҳои алиши. Опел бародаро солаш 2004. Света дидестен хитон, ҷа тонировкаш ҳаст, дарош маҳкам. Электропакет, коробка механик. Салон шам қадар бад нест. Салон тоза, чехоло ҳама нав. Нархира бародаро 40000 сомон мега. Не, 39999 сомон, 40000 сомон. Як сум намерасад. Объемаш 2.2 бензин. 40000 мега? Оҳо. Номро телефони якара мемонем, занг бизанем, барои шуморо бештар маълумот метад. Хуб. Номерош 005 33 29 99. Мерседес СК бародаро солуш 98 света хайхтон дидестем. Светия. Ҷа тонировкаш ҳаст. Ана касои да маъқул мешавад бо номро кара мемонем барои шуморо бештар маълумот метавонед канка. Салом шак мегирем, салом шамра тамошо кунем. Салом сия дар электропакет. Коробкаш автомат ҳаст. Обогрев дорам. 243 000 пробег дошта. Кондиционер печкам аз қоидавӣ кор мекунад. Хуб, люкам дорам. Салом шуд. Шуд, салом шуд. Объем мотораш 2.3 бензини холӣ. Чанд сум гуфти яка нақша? 85000 бо савдо мешавад. Хуб, номро телефон абгу ака? Проверка гарантия. Кузов мотор ҳамашане? Любой ҷой. Гарантия. Номро телефон абгу ака монем? 93 93 542 542 30 80. 30 80. Хуб, занг мезанед, ака барои шумо рабо бештар маълумот мета. Ҳай бо ин ахтон ден ҳолати мошина.